ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо имрӯз дар бораи аз куҷо бепул тамошо кардани турнири ACA 131 гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. ва пеш аз саршави видеоролик мехоҳам ба диққати шумо расонам ки қариб 80% тамошобинон бе подписка видеоҳои моро тамошо мекунанд. ба шабакаи мо обуна шудан уқа вақти тира намегирад, аммо мада мотиватсия мета ки бо видеоҳои ҷолиба пешкаши шумо гардонам. Аллакай имрӯз дар ташкилоти ACA 131 ки дар баскетхоли шаҳри Москва баргузор мегардад, ду файтери тоҷик Муҳиддин Холов ва Азам Ғафуров мубориза хоҳанд буд. Хотиррасон мекунам ки дирӯз маросими вазнкашии ҷанговарон хубу хотирмон гузашт. Муҳиддин Холов дар таразу 61 кг 400 г нишон дод. рақиби ӯ бошад Никита Чистяков 62 кг. Азам Ғафуров бошад дар таразу 57 кг 100 г нишон дод. рақиби бразилии ӯ бошад 57 200 г нишон дод. хотиррасон мекунем ки набарди Муҳиддин Холов аз рӯи тартиб муҳорибаи якум аст ва аз Азам Ғафуров бошад аз рӯи тартиб ҷуфти ҳафтум мебошад. Азам Ғафуров дар охирон набарди худ бар зидди Чарлз Энрике бо қарори яковозаи доварон шикаст хӯрда буд. ҳамчунин Муҳиддин Холов низ дар дебюти худ шикаст хӯрда буд. чуноне ки мебинем пас аз шикаст ҷанговарон ташнаи хун ҳастанд ва омодаанд то ки ба мову шумо як муҳорибаи хуба пешкаш гардонанд. ин турнира айкуҷо ва соати чанд бепул тамошо кардан мумкин аст? ин турнира айкуҷо ва соати чанд тамошо кардан мумкин аст? варианти якум, ин турнира аз сомонаи расмии acamma.com тамошо кардан метонед, аммо дар уҷа прямо эфир пулакӣ аст. нархи тамошо як турнир 199 рублей мебошад. нархи як моҳаи муҳорибаҳо 249 рублей ва нархи як солаи муҳорибаҳо бошад 2199 рублей мебошад. варианти дуюм, силкаҳои бепули турнири ACA 131 дар телеграм канали расмии Knockout TG дастраси ҳамагон мегардад. силкаи телеграм канали мо дар описания видео ва дар якум комментария закрепид шуда. аз Азам Ғафуров танҳо ғалаба ва асос бе ҷароҳат аз майдони набард буромадана орзумандам. ба фикри шумо Азам Ғафуров дар раунди чандум ва бо кадом усул ғалабаро ба даст меорад? аз Азам Ғафуров танҳо ғалаба ва асос бе ҷароҳат аз майдони набард буромадана орзумандам. ба фикри шумо Азам Ғафуров дар раунди чандум ва бо кадом усул ғалабаро ба даст меорад? ҷавобтона ҳатман дар комментария нависед. касе ки ҷавоби дуруст дод дар видеои оянда комментарияша дар видео мемонам ва пешкаши тамошобинон мегардонам. дар ҳамин ҷо видео ба охир мерасад. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардем. ва албатта дӯстон ба шабакаи мо обуна шудану занголачаро барои видеоҳои ҷолибу диданӣ фаромӯш накунед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолиб ба мо якум шуда пешкаши шумо мегардонем. то видеоролики навбатӣ, хайр.